Анна Занакҷон, ман ҳамон гуфтагиҳои шуморо ҳамаша заказ кардам. Спальни гарнитура, спальни гарнитура, кухни гарнитур гуфтум ку. Вайшам заказ кардем. Я шифонера овардан задану. Спальни гарнитур худаш дар куҷои ман намедонам. Иш дар куҷои ман намедонам. Фақат вадои холӣ. Я магазин рафтем, уҷа ҳамаш чизои вай Беларусия. Вай гарнитурои Беларусия. Гуфтагӣ барин ҳамое ки оварди ку, онамо шифонера ҳамо Беларусия гуфти ку. Я ҳафта нагзашта эҳсос кунӣ та уже рехтай. Айвар ва ҳама ҷойрои пиёнстатай чун. Онамо алкаша. Алё. Ҷой пиён ховахта файрод мекунад. Ассалому алайкум ака. Алайкум ассалом. Сози назде ака садим. Раҳмат, шумо назен, созен, тинҷе. Дар куҷои? Ман хонадам. Я проблемаи вазбин шидагай. Чӣ проблемай? Ҳамин мошин омадам, дуромадам шиштум. Дар ҳамин дрин мошин на рулай, на магнитофонай, на калитои машинай, ҳатто лабавои пеш нест. Ты куҷоди ҳозир? Ҳозир дар ҳамин территорияи Саховат ака. Бес ҳамиҷо ҳозир ман меом. Хай тесар бо ака. Тесар. Хай ман рафтам Занаҷон, бирам. Не, ҷода бе. Тракай ки ман спальни гарнитур, кухни гарнитур мекунам. ҷура занг мезанам, бо она мекунам, мегрезим. Я минут мара гӯш кун. О бечора мошиншо рулшо дуздидан, антафоншо дуздидан, шиши пеша, шиши ақибшо дуздидан. Имрӯз пага ҳичиш намемонам. Намери ягонҷо анамиҷа мешти. Бес ман бирам. Не, анамиҷа мести катма. Ин занг деста ина. Акай Сади? Наё. Чӣ ба? Ҳама 100% нав камтар ҳушёр шудум. Мебинам дар сидели қафо шиштам. бале шефҳо ҳамаш беморои мо ай хӯрданӣ, ай дору, ай либоса танқисӣ намекашанд. раҳмат ба шумо ки шумо ҳамин чизҳоро барои мо таъмин карден. роҳбар ҳамаш хубай, иншоалло ҳамаш хубай. ҳамин як хоҳиши дига буд роҳбар. ҳамин рости гап ҳамин беморои мо кам ай ҳамин либоси ғавз танқисӣ мекашанд. гуфтем ҳамин агар ки мешид бо барои ҳамо як равон мекардем бо хуб мешид. майлаш ман дархост мекунам. ҳатман дархост мекунам. Ассалому алайкум. ва алайкум ассалом. Ассалому алайкум рафиқ сардухтур. ва алайкум ассалом. Назер созӣ. меша. Я хушхабар. чӣ хушхабар? ҳамин манежабонуай ку? Соз шидай. ҳамин манежабоне ки як сол пеш оварда будемш ҳамун? соз шидай? ай куҷо фаҳмиди ки соз шидай? Ай куҷо фаҳмидум? ҳамин ӯ Бердиев Комилай ку? Он ҳамун дадри басен. ғутида субанам холи ёрдам кунед. Манежабону ҳамура ай он наҷот дод. Не. муборак шава. Раҳмат. ин фахри беморхонаи мо ай. медони ҳамира? барои мо як фахрай. кане бира файродиш ки мо бибинам ша. Файрод кунам? будам тез кир. Майли. тез кир. офарин. ҳамин хабари хуш бовар ки дилма кун шод мекуна. ин якум бор нест охи. мо ҳам духтурем. мо хелиро чандин тоша ҷавоб додагем. мо барои беморо ва алайкум ассалом. офарин манежаҷон. офарин. раҳмат. ин Бердиев Комила айо ту наҷо додӣ? чӣ хел наҷо додӣ? кани нақл кун. дидӣ ки одами солим ҳатто ҳақлиш намегира ҳамин кора бикунад. ина манежаҷон ҳамин кора кард. манежаҷон инами гул барои ту ҳадия. раҳмат. ира духтурша гуфтан дар кор ки ҷавобиш буд. соси дагия дига фаҳмидӣ марра? гӯш кунед рафиқ сардухтур. ду хабар дорам. як хабари хуш, як хабари бад. чӣ хел? ку ай хабари хушат гап зад? чӣ гапай? хабари хуш ҳамае ки қатъи духтуруш гап задум, манежабонура ҷавоб метиҳад. офарин. ҳатман бояд ҷавоб додан дар кор. соси дагия дига. тамом. ку хабари бада гап зад? чӣ хабари бад? хабари бад ҳамае ки ҳамун Бердиев Комиле ки ай ол наҷот дод, хучи дор кашида. Не, хуча дор накашида. чӣ? ман барои хайол буровардам, кашол кардам ки қоқ шава.